Салом дӯстон, ман Умидҷон ва инҷа бошад магазини Realfon. Бародари азиз, дар магазини Realfon ҳама намуди телефонҳои нав дар наличи ҳаст аллакай. Чӣ моделҳои наве ки дар соли 2024 буромад, ҳамаш худохоҳ дар инҷа наличи барои шумо оварда мондаем. Samsung-о, Itel-о, инҷа бошад Redmi, Realme, Tecno Spark, Infinix, ҳамаи моделҳо, последни моделҳош ҳатӣ. Биёхе Samsung A55 ҳам ҳастай, инҷа даста Realme 11 Pro, Redmi 13 Pro Plus, Tecno Spark 20 Plus, Honor 90 ҳаста, инҷа Infinix-о то 0 шам ҳаст. Ҳамаи моделҳо нав пачка ва 1 сол гарантияш ҳатӣ дар магазини Realfon ёфтан то мумкин аст. Дар телеграм-канали Realfon Москва ҳаст, метавонед дар омада ҳаминҷа нарх навои телефонҳоро ҳамаша бинед ва ссилкаи телеграм-канал дар описание дар комментария мешавад. Метавонед ки ҳаминҷа гузашта дар телеграм-канал нархҳоро бинед. Ва албатта ҳамаи телефонҳо наван 1 сол гарантия доранд ва касоне ки аз мағозаи мо омада телефон харидор мекунанд, албатта ва мо одамота чӣ метиҳем, албатта чӣ медонед, туҳфаҳо метиҳем. Яки ба сари як телефони харидаришон як так туҳфа. Туҳфаҳои мо инҷа чӣ чӣ ҳастанд? Фен, массажёр, там мошинкаи ришгирӣ, колонка, наушникои беспроводной, соатҳои дастӣ бо браслет ва дигар наушникои беспроводной ва аз ҳамаи чизи аҷоибаш дута телефони Itel A70 ки нархи телефонҳо дар магазини мо дани момент дар фурӯшаш 8500 рублай. Дута телефона бошад барои шумо дӯстои азиз дар туҳфа мемонем ва маълум метавонед ки шумо яъне ки имконият бурд кардан ҳамин телефонҳоро доред. Якта телефонош ва телефони дуюмгирам ҳисоб бародари азиз нигоҳ кунед. На телефони дуюмгирам дар дохили яна ҳамин чиз ҷо мекунем. На бародари азиз, дута телефона дар байни 180 та падарка дута телефон дар дохили аллакай ҳамиш бозӣ қарор дорад. чунки ки ай магазин мо нов аст, аз он ки кадом намуд телефон харидор мекунад, телефони 6000, 7000 ё ки 25000, 30000, чанд ҳазора харидор мекунад, соҳиби як туҳфа мешавад, имконияти бурд кардани телефона дорем. Доставка бошад ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Ба Россия ҳама шаҳрҳо ба почта Россия равон мекунем, Тоҷикистон бошад ба самолёт равон мекунем. Тоҷикистон ҳам ҳама шаҳрҳош равон мекунем, Россия ҳам ба ҳама шаҳрҳош равон мекунем. Метавонед ки бемалол дар рақамҳои экраномдагӣ дар WhatsApp-ош муроҷиат кунед, ҳатман операторош шумода ҳамаша бо подробӣ мефаҳмонад. Ва гуфта намонад ки дар инҷа авиакассаи Real Avia ҳастай ва дар Real Avia бошад шумо метавонед ки Real Avia билет харидор кунед ба ҳама самно баста аз он ки ба куҷо граница гузаштанем ё ки граница масалаи Тоҷикистон ба Россия ромодан мехоҳед, фарқ надорад. Билетҳоро ба нархи дастрас авиакасси нависта метавонед. Барои муроҷиат рақамҳо дар рӯи экран 925 371 0388 дар WhatsApp муроҷиат мекунед, оператор бошад ҳамаша шумода мефаҳмонад. ва дар охири видео чӣ гуфтанем? Адресҳои мо бошад шаҳри Москва, метро Бутырский, 4-ум выход, торговый центр Зелёний. Магазин ҳамарӯза аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара кор мекунад. Бемалол омадан то мумкин. ҳозир дар охири видео чӣ хел магазин омадана подробни нишон медиҳем. Саломат бошед то видеои дигар. Следующая станция Бутырская. вақте ки шумо дар стансияи Бутырская мерасед, ай выходи сеюм ва чорум ба берун мебуроед. Выходи сеюм ва чорум шуморо ба тарафи торговый центр Зелёний раҳнамоӣ мекунад. Ай лестница Полни ба боло мебуроед ва тарафи даст чап гардиш мекунед. Дар инҷа бошад сеюм ва чорум выход нишон дага, шумо тарафи выходи чорум ба берун мебуроед ва гардиш мекунед. Баъди гардиш карданатон шумо аллакай торговый центр Зелёнийро мебинед ва дохили торговый центр Зелёний кишидед, шуморо магазини Realfon пешвоз мегирад. Марҳамат дар омода харидтонро ба анҷом расонед. Омадани шуморо интизоре.